сохторҳои низомии Тоҷикистон барои поксозии минтақаҳои марзии кишвар аз минаҳо гурӯҳи корӣ таъсис додааст. Дар 20 соли охир дар минтақаҳои минакоришудаи Тоҷикистон 374 шаҳрванд кушта шуда, ҳудуди 500 нафари дигар ҷароҳатҳо бардоштаанд. Осиф Бахтиёров соли 2010 аз сӯи Вазорати мудофиаи Тоҷикистон барои ширкат дар амалиёти поккории минаҳо ба минтақаи марзии Панҷи поён сафарбар шуд, аммо инфиҷори ду минаҳоро шадидан захмӣ кард ва бе як дасту як чашм монд. рӯзи 18 апрел Осиф Бахтиёров дар суҳбат бо Радио Озодӣ гуфт, ки ин минаҳоро солҳои ҷанги шаҳрвандӣ ба хотири ҷилавгирӣ аз вуруди силоҳбадастон аз Афғонистон гузошта буданд. Табобату ҷуброни зарари ҷисмонӣ ӯро ҳукумати Тоҷикистон пардохт мекунад. Ин низомии собиқи тоҷик ҳоло ба унвони посбон дар як муассисае кор мекунад. ба иттилои маркази минрубии Тоҷикистон дар 20 соли ахир дар минтақаҳои минакоришудаи кишвар 374 шаҳрванд кушта шуда, ҳудуди 500 нафари дигар ҷароҳатҳо бардоштанд. Танҳо дар марз ба Узбекистон 81 нафар дар пайи бархурд бо минаҳо ҷони худро аз даст доданд. Аммо ба иттилои ин манбаъ ҳамакнун сокинони минтақаҳои наздимарзии Тоҷикистон ба Узбекистон ҳам умед пайдо карданд, ки аз хатари минаҳо эмин бимонанд. Муҳаббат Иброҳимзода, мудири маркази минрубии Тоҷикистон, рӯзи 17 апрел дар суҳбат бо Радио Озодӣ гуфт, ки барои таъсиси гурӯҳи корӣ ба манзури барчидани минаҳо аз минтақаҳои марзӣ дастур додааст. Вай гуфт, ки ин гурӯҳ бояд рӯзҳои наздик кори худро оғоз кунад ва аз тасмимҳои гирифтаи ин гурӯҳи корӣ ҷомеаи кишварро огоҳ хоҳанд кард. тӯли 20 соли ахир сокинони деҳаҳои тоҷикнишини атрофи марз бо Узбекистон аз имкони истифодаи масоҳати бузурги заминҳояшон маҳрум буданд. Маҳдӣ Собир, коршиноси маркази таҳқиқоти стратегии Тоҷикистон, 17 апрел дар суҳбат бо Радио Озодӣ гуфт, ки ҳалли мушкили минтақаҳои минакоришуда дар замони раёсати президенти собиқи Узбекистон имконпазир набуд ва танҳо баъд аз сафари аввалини давлатии президенти Шавкат Мирзиёев роҳи ҳалли он пайдо шудааст.